Дарё. Рӯзе кафши кӯдакеро дарё бурд. Кӯдак рӯи соҳил навишт: «Дарёи дӯст». Дуртар аз ӯ марде, ки аз дарё сайди хубе бардошта буд, навишт: «Дарёи саховатманд». Модаре, ки фарзандаш ғарқ шуда буд, навишт: «Дарёи қотил». Пирамарде, ки марворид ба даст оварда буд, навишт: «Дарёи бахшанда». Мавҷ ҳама навиштаҳоро шуст. Дарё ором гуфт: «Ба қазовати дигарон бовар макун. Агар мехоҳӣ дарё бошӣ, бар он чӣ гузашт, он чӣ шикаст, он чӣ нашуд, ҳасрат махӯр. Зиндагӣ агар осон мебуд, бо гиря оғоз намешуд».